Ассалому алейкум бургам. Саади бузургвор мегӯяд ку он бандаере ки худованд мегӯяд ки дар инсонеро ки агар худованд ки хушбахт гардонад дар ин дунё ва дар қиёмат, барои он инсон саъи кӯшишашро барои илмро аз худ кардан муяссар мегардонад. Илмро ба ҳар кас худованд муяссар намегардонад. Он бандаере ки худованд дӯст медорад, яъне ки хушбахт бигардонад дар ин дунё ва дар қиёмат, барои ӯ ҳамон бандаро саъи кӯшиши илм гирифтанро осон мегардонад. Бинед бо ҳамроҳи ман қариб медонед 20 донишҷӯ рафтагӣ буданд аз СССР. қариб 20 донишҷӯ. Аз 20 донишҷӯи мо 3 духтар будем, 17 бача буданд. 17 бача. Анакай ҳамун 3 духтар, мо 2 духтар хондем. Якта ман ҳамаи донишҷӯ духтаро бачаҳо хатм кардам донишгоҳро ҳамун Судан. ҳамаи донишҷӯ ай духтар бача ки рафтагӣ буданд. пешаи ман ягон бача ё духтар хатм кардагӣ набудам донишгоҳи ҳамчи Африқои Олимия дар Судан. Ман якум хатм кардам. Баъд ӯ духтара ки дига казан баъд ай ман хатм кард. Ау сеюм духтар мон гурдош приступ меқапид вай омад. Ҳамун падкурсиро хонд омад донишгоҳ дохил нашид. Яъне ки илм бинӣ чанд кас мера барои таълим гирифтан, ҳамаш намеоянд ав тараф диплом қатӣ. Ӯ бачаҳое ки 17 кас буданд, ай 17 кас якташ дипломи олӣ гирифт, ай ҳамун Судан. дипломи донишгоҳ гирифт омад. боқи мондаш маъҳада хондан ҳамун чӣ мегӯянд, ранги чӣ мегӯянд, хеле коллеҷ мегӯянд озику училиш буд аввало. маъҳад хондан 1 сол гаштан омадан ватанашон. ай чӣ буданд, ай Доғистон буданд, ай Чечня буданд, ай Казан буданд, ай Уфа буданд, ҳар киҷо буданд. Ваё омадан диплом нагирифта омадан. Бояд духтара ки дига баъд аз ман ним соли дарсаш мондагӣ, охирон сол шуд, ним солш монданда, барои мега хӯрокамо соз набуд, барои мехезад диплома нагирифта мебиёрад. касе барои хӯрока соз набуд гуфта хеста омадагӣ, касе ки чашмош бача ки Тоҷикистон гарми офтоби ҳамун Судан зад, чашмош безеб шид омад. Я бача ки дига гуфтам дар видеои гузашта гуфта будам шуда, майнаи сарша офтоб гарми офтоб зад, аз Чечня буд, Доғистон буд омад. бо духтара ки Казан гуфтам ку ӯ 1 сол хона, ӯра гурдош приступ медод ҳамунҷода омад. Аммо мондем дар онҷа. Мо судониё мегуфтанд ки шумо дар 2 та бояд диплом тиёед. Якта дипломи барои сабр ки дар гармии мо чӣ шумо тоқат мекунем, мо худмон судониё ки хеле вақт бетоқат мешавем. Якта дипломи донишгоҳ бояд тиёед шумо дар. хоб анами хел. Барои ҳамин дар сураи чӣ омадагие ку дар сураи вал аср мега ку дар ояти охираш ки одаморо ба сабр мега даъват кӯ. Мега тавассав бисабри ва тавассав билҳаққи ва тавассав бисабр. мега ҳақро бигӯй, мега одаморо насиҳат ки барои ҳақ гуфтан мега ва одаморо насиҳат ки барои сабр. Тавассав яъне ки насиҳат ки мега. Билҳаққи яъне ҳақ гуфтан одаморо мега насиҳат ки даъват ки бифаҳмоншонад. ва тавассав бисабр ва бифаҳмоншон насиҳатшон ку даъватшон ку барои сабр кардан. фаҳмидед? яъне ки оятои охири сураи чӣ аср чӣ мега. Оятои сураи охири сураи Зилзила мега ки касе зарраи некӣ ки намебинад, касе ки зарраи бадӣ ки намебинад. оятои охири сураи Алам Нашра чӣ мега? Мега ки пас ба дурустӣ ки пас аз ҳар душворӣ сабукӣ ҳастад. мо душвории дар ҳаёт мешавад, бе душвории сабукӣ ҷо ба даст намеояд. бале, душворӣ мешавад, одам бемор мешавад, чанд қа азоб мекашад, баъд саҳат мешавад. ҳамасе шифо мебарад. яке одам қарздор мешавад, чанд қа мушкили чӣ мегӯянд, мушкилиш мешавад, вазми мешавад, баъд қарз мисол ба қарздор мерасонад. яке одам дар ҷустуҷӯи илм аст, мисол мо дар ҷустуҷӯи илм рафтем ку гармиёро мисол пушти сар кардем, 5 сол дар гармии мо чӣ қадр вай кардем, заҳмат кашидем, чӣ қадар гӯшт намемонем, ташна мемонем, рӯза мегирифтем. дар он гармӣ ҳам худованд моро боз сабр медод ки доим душаи панҷшанбе мо рӯзадор будем. миннат наша пеши худованд ку ҳам соли 95 ки рафтагӣ будам, то ҳамун 2000 ки омадам душаи панҷшанберо пропуска намекардем, то ин рӯза мегирифтем, бо 3 рӯз байни осмон пуррагира мегирифтем рӯза, бо 6 рӯз баъди рамазон мегирифтем, баъди рамазон қад 6 рӯзаш, бо иди қурбон мегирифтем. анами хел рӯзаҳо чӣ мегӯям, рӯзадор будем доим. ҳар ҳафта рӯзи доим рӯзадор будем. дар ҳамун гармӣ на ташна мешидем, на гишна мешидем. яке 1 сол дар иди қурбон рӯзадор будем. ҳамин хел гарм мешид ки масҷид омадем, бетоқат шидем ай гармиро. баъд рафтем шланги об гирифтем, ҳамдигарро обшапа кардем. аммо об мешавад, тани одамо ку тоқ мешавад ҷошуда. гармишам таспона Судана ки медонед Африка охир дар миёни Африка.
ما با هم چی صبر کردیم خداوند میگه که آیت قرآن که با صبر کنندگان است به درستی که میگه خداوند با صبر کنندگان است. با میگه تا دیگه که فصبر صبرا جمیله، پس صبر که میگه صبر زیباترین چیز است. صبر کردن این از همه چی میگم کلید مشکلی حیات انسان است. نگاه کنید من اگر که همو در سودان که نمیخوانم شاید که پدر و مادر ما در پیرشون مثل که در برشون نمیسودم و بفهمون تو دوام دی ویدیو دیگه که چقدر مرا سودان چقدر آدم کرد. خب لایک مونه 50 فراموش نکنید. می‌دارم شما